шумо медонед ки ҳама аз Федератсияи Русия ба Тоҷикистон баргашта омада истодааст. Дар Тоҷикистон чикор кардан мумкин аст? Барои шумо боз як бизнес идея. Агар шумо 3 нафар бошед, якта аппарати лой блок мегиред, бемалол дар як рӯз ай 500 дона то 1000 дона ғишти лои бароварда метавонед. Нархи ин аппаратмон 23000 сомонӣ мебошад. Савол мешавад ки мо ин аппаратро харидорӣ кардем, дар як рӯз чӣ қадар маблағ фоида мекунем? Дар як рӯз як нафар ай 600 сомон боло. яъне ки шумо чӣ қадар ғишт бисёртар рехтед, ҳамонқадр фоидааш бисёр мешавад. шумо дар як рӯз чанд дона ғишт рехта метавонед? Размери ғиштмон дарозиш 30 мешавад, бараш 25, ғавсиш 13. агар шумо вақте ки аппарат харидорӣ кардед, барои шумо кадом намуд размер дар кор бошад, тайёр карда медиҳад. вақте ки шумо ин аппаратро харидорӣ кардед, ҳамаша барои шумо нишон медиҳад чӣ қадр истифода бурдан шавад. агар барои шумо ғишти лои дар кор бошад, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед, ба хонатон омада ҳамин гуна ғишти лои рехта метиҳад. касоне ки дар Тоҷикистон кор кофта гаштааст, ҳамин видеоро ба ҳамоно равон карда монед. инро бинед дӯстони азиз, як объект буд чидаге тамошо кунед. ин мо размери дига, размери хати хонаро бардоштаген, размери ин 36 мешавад, ғавсиш 14, дарозиш 17 мешавад. як квадрат дӯстони азиз 36 дона ғишт ҳараҷот шидаге тамошо кунед. ҳозир панҷхонагада 7000 дона ғишти лои ҳараҷот шидаге. тамошо кунед чӣ қадр гладкий хушрӯ баромадаге.